аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ, пайи по. ҳикоя идома. он зимистон рӯзе аз Русия ба русто омадани Сара барф ба гунаи фаровон меомад ки андак пас аз поро бардоштан пайи поро кур мекард. Сара чоштгаҳ ба деҳа расид ва ҳангоме ки аз сари кӯча ба хонааш нигарист, пайи пое ба чашмаш зад ки барфи тозаро куфтаву то дарвозаи ӯ рафтаву дубора аз ҳамон роҳ пас меомад. ба назараш омад ки пайи сӯи дарвоза рафта кӯҳнатар аз пайи боз пас омада буд. пайдост ки аз рафтан то бозгаштани соҳиби пай на андак вақт гузашта буд. Сара дар ҷояш истод, пас гашт ва чашм аз пай наканда даруни дил одами бузбалагӯён ба кӯчаи калон баромад. пайи по аз ҳамин ҷо ба кӯчаи ӯ тоб хӯрдаву то дарвоза рафтаву омада буд. ин ҷо аммо дар анбӯҳи пойҳо нопайдо шуда буд. аз кадом су омадану ба кадом су рафтанаш ошкор намешуд. мардаки бехиратро оташи рашк аз зери по ҷасту дар ҷигар нишаст ва чуноне дар чунин маврид мегӯянд чашмаш куру гӯшаш кар гашт. рӯзе буд сарду дилгиру ҳама дар хонаву дарҳо баста. барои ҳамин миёни зану шӯ чӣ рафт мо намедонем, вале ду рӯз пас Сараи хаставу дилшикаста пеши рӯи молло Сафо нишаста буду бо садои олуда ба пушаймониву дард мегуфт: рост ки ғайр аз дуи мо ин гапа касе нафаҳмидааст. занаки аблаҳ аммо ду поро дар як мӯза талоқама доди ман ба ту ҳаром шудам гӯён рӯзама сиёҳ кард. хайр раҳош кунед, қаҳти зан ки наомадааст. наметавонам, ман ин зан аз ҷонам зиёд нағз мебинам. умедам ба шумо муллоҳои навбаромада хуш надорам. то ҳастеду ҳастам хизмататона мекунам. нағз ки бинед чиро сар додед? ягон зани ҳамсоя наздаш омадагист ё кадоме дарвозаро хато кардагист? аз барои худо наход одам ба пайи по рашк барад. шайтон саворам шуд, ақлама дуздид. ангушт ба дунболи ангушт ба молло Сафо даҳон ба кафи даст пӯшида хандаро буғӣ кард. сипас қатъӣ гуфт: илоҷи якто ҳалолӣ аст, ба шарте ки зан розӣ шавад. ва 1 соату ним ба Сараи парешону нигарон чӣ бало будани ҳалолиро фаҳмонд ва дар фароварди сухан дилаш дод ки аз ин савдо ҳамин ману шумову занатону калта медонем. осуда бошед, ин калта фақат шакли марда дорад. шумо зана розӣ кунед, калта дар ихтиёри ман. сангини калта аммо ғайри чашмдошти молло Сафо пиндор ҳар рӯз бо зане ҳалолӣ мекард ки на дар шигифт шуд, на ба чуну чаро бурд. ҳамон гуна ки одаташ буд, орому осудаву бепарво майлаш гуфт. ва молло Сафо саранҷоми неки корро дид ки болидаву шод чанд ҳадис овард ва дар идома таъкид кард кори савоб аст. Сара занаша беш аз ҷонаш дӯст медорад. аз роҳи рашк ба сӯи нораво рафтааст. хатои ӯро ману ту ислоҳ мекунем. кор шабона дар хонаи ту мегузарад. ман зани Сараро ба ту никоҳ мекунам. ресмона ба миёнат баста нуги дигарашро ба даст гирифта рӯи бом мебароям. ту ки ресмона ҷунбондӣ поён мефурӯем ва ту дар шоҳидии ман занака талоқ медиҳӣ. фаҳмидӣ чӣ гуфтам? фаҳмидам. фаҳмида бошӣ нағз. ту ки талоқ додӣ дубора ба Сара никоҳаш мекунам ва кор мешавад буд. бубин, ҳам худо розӣ, ҳам Сара розӣ, ҳам ману ту. пас аз ин молло Сафо чанд коғаз аз киса кашида ба кисаи калта гузошт. он шаб аммо дунболи ҷунбидани рисмону аз бом поин омадани молло Сафо сангини калта зани Сараро сар надод. зан гуфт ки ман ҳамсари сангинам, чӣ гуна метавонам ба хонаи Сара баргардам? ва молло Сафо пушти даст газидаву мурдаҳои 7 пушти калтаро аз гур кашидаву ночор ба хонааш омад. аммо рӯзи дигар офтоб сар задан баробар домодро наздаш овард ки мо медонем. ба сангини калта дар ҷавоб ба молло Сафо мегуфт: зани мардак не, зани худам. шумо ба хонам оварда никоҳ кардед. ту ки худат зани зана ба сарат мезанӣ. агар зан мебудам зан намегирифтам. чиро то ин вақта нагирифтӣ? кӣ дод ки ман нагирифтам? шумо додед гирифтам. молло Сафоро хун ба сар зад.
асои аз чӯби зарангашро ки зимистонҳо ҳамеша ҳамроҳаш мегашт ва ҳатто ҳангоми дар сандалӣ нишастан канораш буду аз ӯ ҷудо намегашт бардошт ва бо ҳама зуре ки дошт ба сӯи сангини калта андохт. аммо вай то он ки асо дарёбаш кунад монанди гурба чолок аз дар берун ҷаст. ин ҳам маълум аст ки сараи бадбахт бори бадномиро тоб наёварда бо дидани гирёну ҷигари бирён ба Русия рафту дигар ба рӯсто барнагашт. мулосафо аз мардум канду танро ба кунҷи узла дафканд. сангини калта аммо занашро аз он хоначаи фарсудаи дару девораш каҷи қадимӣ ба хонаи наву инзамонии сара овард. дар дунё чунин корҳо низ мешаванд. сомиёни азиз, шумо қисмати охири ҳикояи нависанда Юнус Юсуфиро бо номи Пайи по шунидед. бо ҳамин қироати ҳикояҳо, қисса ва раваниро аз устод Юнус Юсуфӣ аз маҷмӯаи Киштии Нӯҳ ба охир расонидем. аз гуфтори дигар мо қироати асари дигареро шурӯъ мекунем. умедворам ки бо мо ҳастед ва намунаи беҳтарини адабиёти муосир ва адабиёти ҷаҳониро аз радиои Азия Плюс мешунавед. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.